салом алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Имрӯз мо дар бозори Корвон пешина ҳафтум дарвоза магазини рақами 61 намиҷа шубо омадагиана шубаш меганира шубоҳои навинка омадагия гуанжо бори гуанжо инози дар бораи ҳами мо шумо дар маълумот мета соҳиби бор ки ҳамиҷода чанд нархошон чанд сумияй баъд размерошон чандияй сифатошон чӣ хелияй моделошон чӣ хели марҳамат я сар кунед амира гап зад. Ино қадошон як панҷаи бори гуанҷу сифати хуб камтарак балшимерка ихтисари харобак намешаванд. Балшимерка сифати беҳафтуман ай 1 XL то 5 XL размерош мана харасмет кош ҳастай мана хели сериш ҳастай мана хели оптови нархш 1000 сомонай дона ҷойшидаш 1400 сомонай дона 1400 оптови 1000 сомон оптом 5 дона дорад 5 та гирам баъд 1000 сомон 5 та гирен касе ки натамошо кардистай касе ҳамеёро гирифтания агар 5 дона гира 1000 сомияй дона 1400 сомон будааст дар ҳамин ҷош соҳиби бор мега ки мара гаранг накунад касе ки харидорай марҳамат биёед 1400 сомонӣ бо иҷода болода ҳаста ё палто ҳисоб мехӯранд ё шубан короткам ё узкиам духтараи харобак замешавад то размери чандани ё ино тоям то панҷана иноне ки узкиам духтараи харобак замешаванд ба качам калтака качон калта будад барои ҳамин дастошон снимат мешаванд дастошон снимат мешаванд четвер мешаванд ина иҷош снимат мешаванд фаҳмон ё то размери чанд пушай на ба размери расиски бигирем чанд мешавад намиёка майдон инамиё балшимеркам да духтари заман болада мешаванд инамиё то 5 XL я XL-иш то 60 пуша мешавад ё 58 то 58 мешавад ина касе ки то 58 мепуша ина инҷа шубаҳои арзон будастай 5 кас якҷояшем бием 5 донаша бихарем 1000 сомӣ дона 1400 будааст чикаре ки соҳиби бор гап мезана инҷа рам дарак кадиёмада гап занем бори навинкатона ҳай духтаракона шумо мешиносем духтарако шуморо ай видеои пешина ҳиҷоб ҳастанд ҳиҷобо оптои 300 сомон дона 350 сомон якаш хали рубашкаурис пул мешавад ай размери 44 то 54 размер дорад 44 то 54 размер дорад се расетка дорад малошни дорад малошни ҷинси свет дорад ва свети сиёҳ дорад ва ҷода чизои навинкатона нишон медиҳед халат омадагианд халат Louis Vuitton халат омадаги се ду моделай бо як модели дашон болода ҳастад се моделай ином ай размери 42 то 52 хеле размери майдаканд духтаракои вайда мешаванд нархошон чанди буд нархош оптумш 400 сомон дона 450 оптум 400 сомон дона 450 марҳамат бо чӣ доред новинка хайнаи киртора шуморо мо шинос кардаги будем ёра нархоша шумо медонем катаж материалҳо ҳастанд хушроена ин моделам размери 44 54 дорад материалаш трикотаж ҳаста хушрой мана бардои дора сиё дора баъд сери дора як свети дигар сери свет дора ана ин бо нав омадаган хали нарядни свет омадага 500 сомона оптоиш 400 сомона инаиш 500 сомона оптоиш 450 сомона ду модел омадага бо чӣ доред дигар ҳозирада ин омадага бо баъди як ҳафта пас бори хуб борои наряди ҳам хеле боро мешавад хеле наряд боро оригиналош мешавад зурош мешавад як ҳафта пас як ҳафта пас борои навшон мешида оригиналош нарядни стил ҳайҷода чизое ки шумо аямиҷа мегирен ё ҳама бори гуанжоай гарантия дорад борои качествениян баъд гарантияшон 100%. So касе ки мехоҳад занг бизанад мо доставка дорем тамоми ҷо бо иҷода ҳастай хайна иҷода бо ҳамин шубо ҳастанд ҳамин шубо ҳастанд ин ҳамун шубо ана ака ин ҳамун шубое ки дар берун шумо аввал диден ан аввал иҷода фақат ма барои чӣ сёмка кардистам ки ҷаҳон магазини фирмения ина бибинед шумо магазин рақами 61 ҳафтум дарвозаи Корвон медурен тарафи рост ҳафтуми пешина бозори нав суроғ кунед меёбед анамиҷода ҳамиё ҳаста инаҷа курткорам як бор дига гап зад баъд тамом курткои на хали баллонови курткан хали камтарак размераш калонак шуванд то размер чандай то размери 60 мешавад 60 нево мумкин 58 шавад 58 шавад 58 ду расветка дорад
بعد نه بلوکافکا کم موندگانه که خود بلوکافکا دون سه نمود موندگاه اینا یا خیلی دخترک کنم میشوان نه کی بهت نقشون چند بده نقش که چنده نرخوی اینو 700 اپتویشه دونه 800 چون دونه 800 700 اپتوی نه معلومات کسی در کور زنگ بزنه ما دستافکا داریم در اخیر هر گمه اپا و خواره ما رحمت میگیم که همین چیزا که شورا مدار رکلام کردن باقی سربلند باشین کسی که پادپیسات کردگ نیست پادپیسات کنه کسی پادپیسات کردگی است کامنت فکروشا بنویسه باقی سربلند باشین خداحافظ